Ҷонои ман, ана, ассалому алайкум, марҳамат, тамошо кунед дар канали Авто Дубай Теҷи. Боз яке дигар Lexus RX 350 соли 2014 рестайлинг, бародарҷон. Ҳолаташ хушрӯяк аст, сафед, трёхкомпонентный аст, тонировка ҳуҷҷатош то моҳи сентябр, 2 ВД будааст, экономичный, кам расходак, чор диска, баллонош на панал, дискачош, бардаро, хром аст. Нигоҳ кунед кузовоша, кузовошам тозак аст, бардаро. Мошинча бай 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 аст, неки харидоро, марҳамат кунед, срочный фурӯхта мешавад. Нархашам нархи беҳтарин аст. Гуфтем, арзонтар монем, срочно ки не, 210 000 монед, ба ҳузур ма гуфта истодам, бардаро. Барои биёед, худатон савдо кунед, гиред. Ана ҳолати салон: кожаный салон, светлый салон, салонош хушрӯяк аст, мебельный салон, задний дефлектор, бесключевой доступ, датчик слепых зон, сиденье лифт, память сидений, бардаро. 2014 гуфтан, 14 сензе 11 моҳ даст бардараш, мебельный руль, мультируль, сиденье лифт, память, бардаро. Як бор заводить мекунем, бардарҷонои ман. Ана чойчоша бинед, бардаро, чизе ки форад агар ҳаст дар дарини мошина. Чётко аст мошинча, якта чехол намерасад том, бардаро, чехол задан дакор, кашидан дакор. 150 000 мил пробег доштааст, пробеги оригинал аз худаш аст, бардаро. Якта ошибкаш аэробаг дорад, бардаро, ба хайр аст. Чӣ хел аст? 210 000 срочный. ВИН-кодашам занед, бинед, бардар шумо. Чӣ хел аст, бардарои ман? Марҳамат, фикротон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Авто Дубай Теҷе бошед, бардарҷоно. Бо эҳтиром, канали дӯст доштаатон. Ташаккури зиёд. Датаи дига Камри се гибрид дорем, бардаро, мошинчаи хушрак хушрак дорем, ози ҳамаша як якта мемонем, бардаро. Ман дӯстдорони Мерседес Бенз, тамошо кунидани сечкача. Ин Мерседес кузови 204, бардаро, рестайлинг соли 2013, ҳолати беҳтарин кати, ҳолаташ хушрак, мотор 3.0, бардарҷоно. Ана 6 цилиндра мешавад, хато накунем, бале. Тонировкачош, бардаро, 6-7 моҳи дигар, лобовояш антиблик даст, бардаро. 125 ҳазор сомон гуфта истодам, срочный барои шумо 115 ҳазор сомон. Биёед, аз наздик тамошо кунед, бардаро, боз ягон майда мумкин муомила шавад, бардаро. Нигоҳ кунед, ҳолаташ хушрак аст, мошин транзит снятый, рестайлингош, бардаро, ин хел фарош дигар хел хушрӯ мешавад. Балоношам, бардаро, на дискачошам хушрак аст, кузовош бад не, як полировкача кунед агар, боз боз хушрӯак мешавад. Бо чорма тип даст, мошинча чорведи аст, мошинча ки хушрак аст, бардаро. Сечка, сечкачои, бардаро, солҳои 2013. Салона ҳозир тамошо мекунем, марҳамат. Кожаный салон, мебельный салон, кожаош, салонош, бардаро, дар ҳолати хуб аст, салонош на панав даст, бардаро, дидед, не, люк дорад, сиденье лифт, память сидений дорад, бардаро. ВИН-код 2012 06 даст бардараш. Ана кожаный руль, мультируль дорад, бардаро. Ана боз чӣ дорад? Пробегаш чанд бошад акина? Ана пробегашам мебинем, бардарҷоно, кани чандта гаштагӣ аст. Хуб, ҳолати салонаш, обогрев сидений, режим вождения, бардаро, 160 000 мил ваяш. Ҳозир ман пробегша бинам, чӣ нашудааст пробегша дида. Ана мошина заводить кардем. Хуб, ошибка якта аэробак дорад, хато накунем, дар ё пуши агар бояд нишон метиҳад. Ҳозир мебинем, кондитсионерошам баъд гап мезанем. Мультирулаш ба фикрам кор намекунад, чи пробегша натонистед дида, пробегша дида нашуда истодааст, бародар. Ин намехе ҳолат салош, кондитсионераша пурсем кунем, чӣ қадар аст, чӣ хел аст, кондитсионераш кор мекунад ё не. Пробегаш, бардаро, 150 000 мил гаштагӣ будааст. Бо ВИН-кода заводить кардем, ВИН-код чӣ қадар пробег дорад. Баъд, бардаро, кондитсионераш ҳам кор мекардааст. На харидоро, марҳамат кунед, 125 ҳазор сомон, боз муомила дорад, арзон карда мешавад камтар, бисёр. Ташаккури зиёд, лайка фаромӯш накунед, бо канали Авто Дубай Теҷе бошед, бардар ҷонои ман, апаҷоно, хоҳарҷоно, марҳамат, тамошо кунед дар канали Авто Дубай Теҷе. Нигоҳ кунед, ана ин Кия, чӣ буд номи Кия, чакун, Кия Рио, бардаро, Кия Рио соли 2013. Ҳолаташ, бардарҷоно, бад нест, бампераш кор дорад. Ман камбудиёшон шумо ятата гап мезанам. Нархаш беҳтарин нарх, срочный, 55 ҳазор сомон. Ҳуҷҷатҳои солона, утилизация дорад. Мотор, бардаро, 1.6, бардаро, газам дорад, газу бензин. Мошинча, бардаро, нархи беҳтарин розӣ кардагиам, коробкаи автомат кати. Ана бампераш кор дорад, бардаро, як бампери пеш краска мешавад, калпакчашам камкам краскаш паридаги аст. Балонош неки, балонои зимний, балонош хуб аст. Марҳамат, нархи бошам ябор бинем. Нархше, бардаро, нархи беҳтарин монде, 55 ҳазор сомон, срочный. Ин мошина дар ёдатон бошад, як бор мо суратоша 65 буд, 66 ҳазор мондагӣ будем, савдо нашуд, бардаро, барои қиматтар мондагӣ будем. Ана ҳозир нархи беҳтарин монда истодем, боварӣ дорам, ки бояд ки савдо шавад насиб. Ду оинаи ахираш ручной, бардаро, ду оинаи пешаш электропакет, бардаро. Мошинча Россия сборкаи, бардаро. Пробегаш 242 ҳазор километр пробег дорад, бардаро. Ҳолати салон, кондитсионер кор мекунад ё не, ози гап мезанем. Лобовояш трещин дорад, гази евро 4 дорад, бародарҷоно, марҳамат кунед. Рулеваш камкам овоз доштааст, мумкин маслаш кам бошад. Не, кондитсионераш наки кор намекардааст, бародари ман. Дидам, дар кор фреон бошад ё радиатор ё моторчик, бародаро. 55 000 срочный. Чӣ хел аст, арзанда аст? Яъне фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед. Бо канали Авто Дубай ТЖ бошад. Аз канали мо мошинаи арзон дастрас ва мошини аз ҳама муҳимаш ба табъи дили худатонро пайдо мекунед, бародари ман. Ташаккури зиёд ба ҳаматон. Бародарҷонои ман, ассалому алайкум, рӯзатон хуш бошад. Марҳамат, тамошо кунед, дар канали Авто Дубай ТЖ боз дута дига Лекс овардагиам. Якташ, бародаро, GS 250, бародаро, японка, ана инаш бошад RX 350. Хулос, ана японкачаи мо соли 2013 будааст, варианти беҳтарин, мотори дунимаи 6 силиндра, ҳолаташ хушрак, срочный 150 000 сомон, без савдо, охири нарх, бардаро. Лобовоёш антиблик будааст, бародарҷонои ман. Ана мотораш 6 силиндра мешавад. Ҳуҷҷатош, бародарои ман, то моҳи сентябр будааст. Дискачои хушрӯ, балоношам дар ҳолати хуб, чор дар бесключевой доступ, бародаро, ягон камбудӣ надорад, гирмам хато намекунед, бародарои ман. GS 250 полный, бародаро, се қабата шумоизоляция кардаги буданд, мошина хеле ак расход кардаги, бародаро. Салонаш бо подсветкачошам ҳаст, на шторкачошам бинед, бародаро, шторка дорад заводской. Диде, салонаш комплектатсияш хушрӯ. Инҷа дорад ягон чиё? Не, не, инҷа надоштааст. Ана потолокошам сиёҳ будааст, бародаро, задний дефлектор дорад, кожош дар ҳолати бисёр хуб, дарош вазнин аст, бесключевой доступ, бародарои ман, подсветкаи салон дорад, сиденье лифт, датчик слепых зон. Пробегаш чанд буд, нозир мебинем. Пробегаш, бародарои ман, ки бошед, 166 000 километр аст. Кожаный руль, мультируль, монитор. Монитора бинед, чӣ калон аст. Ҳамин GS-ҳои, бародаро, мониторашон беҳад калон мешавад. Старт стоп дорад, подсветкаи салонаш бинед, чӣ хушрак аст, бародаро, се режим вождения, бо ин бо выхлоп доштааст, бародаро, ина худашон кардагӣ будиянд. Кнопкача зер, овозаш беҳад баланди хушрак мешавад. Ана баъд, бародаро, хес лёгкий стейдж кардагӣ будиянд. Лёгкий стейдж ҳамин ки якта аппаратак задагӣ будиянд, бародаро. Ина ин кати, бародаро, бо мощносташ мумкин ягон 20 лошадка, 25 лошадка, бисёртар шавад будааст. Барои ҳамин ҳозир ман ҳай карда дидам, кани бинем, кани чӣ хел аст гуфта, яке влиять мекунад, бародаро. Ин агар гирён кунед, агар, бародаро, мошин хеле сабукаки хушрӯ мерад. Бо ҳамин отдельный чор режим, панҷ режим дига доштааст. Худи мошина се режим дорад. Марҳамат кунед, молодёжный хушрӯ тайёр кардагианд. 160 000 сом гуфта истода будам барои мо, бародаро, срочный гуфтем, ки арзонтар монем барои подписчико, розӣ кардем, 150 000 сомон. Ин мошина, бародаро, аз аукцион худашон гирифта будам. Мегӯям, ки суратош ҳаст, задагӣ надорад мошин. Харидоро ма муроҷиат кунанд, агар ман суратоша мепартам. Япония будаги, суратош дасти ин одамо будааст. Марҳамат, мошин бетарифа, хушрӯак, тозак аст. Марҳамат кунед, бародаро, срочный фурӯхта мешавад, нархашам беҳтарин. Биёед, аз наздик тамошо кунед, лайка фаромӯш накунед. Бо канали Авто Дубай ТЖ бошад. Аз канали мо мошини арзон дастрас ва мошини ва табъи дилатонро, боварӣ дорам, ҳатман пайдо мекунед. Бай, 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 бай аст. Ташаккури зиёд. Ҷонои ман, ассалому алайкум, рӯзатон хуш бошад. Марҳамат, тамошо кунед, дар канали Авто Дубай ТЖ бозата дигар Lexus RX 350, бародарҷоно, соли 2007, ҳолати мошин беҳтарин, гӯям ман, бародаро, хато намекунед. Камтара камтара кор дорад, ҳозир нишон медиҳам. Нархи беҳтарин ба розӣ кардам. Ҳамина чо гуфта метавонам, ки нархи идеалӣ, нархи беҳтарин. Тонировка, ҳуҷҷатҳои солома будааст. Солаш 2007, мотор 3,5, 6 силиндра, сеташ смарагд. Ана камбудишам ози гап мезанем, бародаро. Марҳамат, успеть кунед, бародаро. Нархи беҳтарин аз 110 000, 99 000 сом ба розӣ кардам, неки без савдо, арзон намешавад. Чор диска, балоношам нав. Камбудиш, бародаро, нами қаҷоше нигоҳ кунед, хароштигӣ дорад нами қаҷош. Тамом, бародаро, ягон чи дигар камбудӣ надорад. Мошинча, бародароҷоно, чор ВД будааст. Марҳамат, салома ҳозир мебинем. Кондитсионер чош ях, ҳолати салон, кожаный салон, салонош хушрӯ, поликош камкам чиркин шудаги даст, бародаро. Поликчоша аз болош ягон полик мепартад, ин полики худош аст. Дидед, бардар, химчистка кунем, агар ҳамун коврикчоша бо хушрӯтар мешавад, приятный мешавад. Ина пешош, бародаро, 2007-ум сол, вин-код занед, бинед, бародарои ман, кожаи пеш обновить кардаги, напа набудааст. Ана пробег 288 000 мил. Ана чӣ дорад дига мошин? Монитор надоштааст, мебельный руль, мультируль, бардаро, коробка автомат, торпедош. Салоноша нигоҳ кунед. Марҳамат, баъд нест, бардаро, вин-код ба задагӣ надорад. Кани або вин-кода худатон занед, бинед, кини чӣ гап аст. Пробегошам родной пробеги худаш аст, бардаро, ягон хел тобдодагӣ, гардондагӣ нест. Чӣ хел аст, на, бародарҷонои ман? Марҳамат, фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед. Бо канали Авто Дубай ТЖ бошед. Боз мошино арзон дастрас, боварӣ дорем, аз канали мо ҳатман пайдо мекунед. Бай, бай, бай. Бародарҷонои ман, ассалому алайкум, рӯзатон хуш бошад. Марҳамат, тамошо кунед, дар канали Авто Дубай ТЖ бозата дигар Volkswagen Jetta, бародаро, аз худи Ҳисор овардан, бародарои мо, дударои мо. Мотор 2.0 дизелӣ будааст. Ҳолаташ хушрӯ, старт-стоп дорад, бесключевой доступ, кондитсионерош ях, бародаро, ина тонировкачои 50% дорад. 2014 сол, американка мошин. То охири сол, бародаро, 6 моҳ, 7 моҳ дига тонировка, ҳуҷҷат дорад, камбудӣ надорад, бародаро. Нархаша 90 0, 89 0 гуфта будам. Нигоҳ кунед, инҷаш кор доштааст камтарак. Мо розӣ кардем, бародаро, срочный 79 000 сомон. Байна аз 85, аз 88 000 сомон, қариб 90 гуфта истода будам, бародаро. 79 ҳазор сом розӣ кардем, срочный фурӯхта мешавад. Харидоро, марҳамат, мошинчаи беҳтарин Volkswagen 2.0 дизел, камрасход аст. Ҳолати салон, салонош хушроак аст, кожаный салон аст, бародаро. Дидед, бесключевой доступ бояд дошта бошад, сиденье лифт, сиденье лифт, кожаный руль, мультируль, 100 ҳазор мил пробег дорад. Кожаный руль гуфтем, мультируль дорад, бародаро, кондиционер чош ях, не старт стопаш аст, ана обогрев сиденье ш ҳам аст, бародаро, монитор, задний камера, ҳама чӣ дорад. Чӣ хел аст, бародаро? Марҳамат кунед, 79 ҳазор сом нархи беҳтарин, 2014 сол Volkswagen, бародаро. Чӣ хел аст, бародарҷонои ман? Марҳамат, фикратон ҳатман ҳастед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодубай ТЖ бошед. Мошино арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед, бародарои ман. Ташаккур зиёд. Бай, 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 бай. Ман нигоҳ кунед, Range Rover Sport соли 2015 бо дикти 2020 кати. Харидоро, марҳамат, срочно, нархи беҳтарин 215 ҳазор сомон. Мошин Америка аст, бо дикитош хушроак омадаги аст, бародаро, срочный фурӯхта мешавад, нархи беҳтарин аст. Боз муомила дорад, варианти алишам доштааст. Мегӯям, бо ягон мошинои қиматтар алиш мекунем, болои пул метиҳем фтесада. Марҳамат, касе агар ягон мошинои қиматтар дошта бошад, алиш кардан хоҳед, вариантҳоя пешниҳод кунед. Мотораш 5 литра будааст, бародарои ман, мотор 5.0 фтесода. Кузовошам тоза, хушрӯ, бад нест, камераи 360 градуса, дарош доводчик дорад, тонировка ҳуҷҷатош солон набудааст, набуд тонировка ҳуҷҷатошам, бародаро. Дискоша бинед, балоношам нав, ҳолаташ хушроак аст. Range Rover Sport кулли бодикити солҳои 2021 кати, бардаро, 2015 дастдаш. Чор дар бесключевой доступ, салони сурх аст, бардаро. Салона бинед, чӣ хушроак аст. Потолокош, бардарҷонои ман, потолокои сиёҳ кати, баъд чӣ доштааст? Панорама доштааст, бардаро. Акустикаш Меридиан, кожаош дар ҳолати хуб аст. Бош климат-контроль дараш доводчик дошт, бо ман сахт пуштам. Камераи 360 градусам дорад. Ана VIN-код, бардаро, 2014 моҳи 09 занед, VIN-кода бинед, дарош доводчик дорад, бардарҷоно. Иҷо тамаш қоидави кор мекунад. Сиденье лифт, память сиденье, акустика гуфтем, Меридиан, кондиционерош кор мекунад. Ҳолати салонаш хушроак аст, ягон ҷош кандагӣ, даридагӣ надорад, бардаро. Яхбари пробегаш 116 ҳазор мил гашта будааст, бардаро. Чӣ хел аст? Ҳаст харидоро, бардарҷоно. Мониторчоша бинед, салонаш кади, ҳама ҷоша бодекит кардага, ҳамаш нав аст. Чӣ хел аст, бардарои ман? Марҳамат, фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодубай ТЖ бошед. Аз канали мо мошинаи арзон дастрас ва мошини ба таби дили худатонро, боварӣ дорам, ҳатман пайдо мекунед. Бай, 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 бай аст мошинча. Ташаккури зиёд ба ман. Марҳамат, бародарҷонои ман, срочный ятаи дигар Kia Sportage овардагиам, бародарои мо, соли 2011 10 моҳ даст, хеле 12 ҳисоб ҷо мешавад. Ин мошин, бардаро, халиҷи Дубаи аст, яъне мотор 2.0, бардарҷонои ман, ҳолаташ хушроак, кондиционерош ях, бардаро, ягон камбуд надорад, 4 ВД аст. Харидоро бошед, марҳамат, утилизация дорад, тамом мошин срочный фурӯхта мешавад, 105 ҳазор сомон гуфта нархи беҳтарин. Боз биёед, аз наздик тамошо кунед, бояд боз ягон майдаи дигар арзон ҳам карда шавад, бардаро. Нархтоша нигоҳ кунед, Kia Sportage, бародарҷоно. Салон ҳозир тамошо мекунем. Марҳамат, ҳолати салон, салони латтагӣ, салонча нигоҳ кунед, чӣ қадар светаш. Ана боз чӣ дорад? Дарча хушрӯ маҳкам кунед. На, 2011 моҳ октябр, бардаро, 4 ВД гуфтем, 172 ҳазор километр пробег, мультируль, кондиционерчош ях, бардаро, коробка автомат. Ҳолати салонача химчистка мекунед, хушрӯ када, хуш мойкам надорад, мойка кардагӣ нестем, хушрӯ химчистка мекунед, бардаро, тамом. Ай када мегардид, барои духтарако ва пашкоам варианти беҳтарин аст. Чӣ хел аст, бародарои ман? Марҳамат, фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодубай ТЖ бошед. Аз канали мо мошинаи арзон дастрас ва мошини ба таби дили худатонро, боварӣ дорам, ҳатман пайдо мекунед. Бай, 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 бай аст мошинча. Ташаккур зиёд, бародарҷоно. Бозиятаи дигар хушрӯак Lexus RX 350 соли 2017 вагони растамошка, утилизация дорад, мошинча тамом. Ана ҳолаташ бисёр хуб, мотор 3.5 2 ВД даст, бо ина кам расходак. Нархша розӣ кардем, срочный, бародарҷоно, 275 ҳазор сом. Ба биёед, аз наздик тамошо кунед, боз худатон гап занед, суҳбат кунед, муомила кунед. Чор диска, балоношам нав. Ҳолати мошин, бародаро, беҳтарин ҳолат ба. Марҳамат, харидоро, срочный фурӯхта мешавад, успеть кунед. Саб сафедак аст, бародаро, американка, задний камера, парктроник пеши ахир. Ҳолати салон, салона нигоҳ кунед, чӣ хушрак аст, сиёҳ кати, чи комбинированный даст. Ина, бародаро, потолокушам сиёҳ када, нигоҳ кунед, потолокуш сиёҳ када, ранги F-Спорто, потолокуш сиёҳ даст, бародаро. Ина кожаош напанав аст, бесключевой доступ дорад, бародаро, датчик слепых зон дорад, сиденье лифт, память сидень дорад. 2017 моҳи 09 18 будааст ин, бародаро. 17.00, 18 ҳисоб кунам мешавад. Сиденье лифт, память сидений, адаптивный фар, обогрев руля, кондиционерош ях ба ин, бардаро, монитораш майдёб даст, ҳолати салонош, обогрев сидений, вентиляция сидений дорад, 2 ВД, се режим вождения, старт стоп, двухзонный климат гуфтем. Пробегаш 45 000 мебудаст, беҳад пробеги кам кати, бардаро. Мебельный руль, мультируль, бардаро, круиз контроль, клима, ҳама чи дорад, пешош радарам дорад, ҳамаш, бардарои ман, ҳаст. Чӣ хел аст, бардарҷоно? Срочный фурӯхтам шуд, марҳамат, успеть кунед. Чӣ хел аст, бардарои ман? Марҳамат кунед, фикротон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодубай ТҶ бошед. Аз канали мо мошини арзон дастрас ва мошини ба табдили худатонро боварӣ дорем, ҳатман пайдо мекунед. Бай, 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 бай. Срочно 275 000 сом, бардарҷонои ман, нархи дастрас карди. Срочно Кия К7 110 000 сом дар канали Автодубай ТҶ. Харидоро, марҳамат, успеть кунед, не ки охири нарх без савдо. Ҳолаташ хушрак аст, сафед, трёхкомпонентный аст, бардаро. Нигоҳ кунед, нигоҳ кунед, бардарҷонои ман. Солаш 2014 аст ин мошина, 2010, 11, 9 не, бардар, 2014. Хуб, срочный фурӯхта мешавад, гуфта истодаем, бардарҷонои ман. Мошинча Корея, 6 моҳ, 7 моҳи дигар ҳуҷҷат доштааст. Мотораш, бардарҷонои ман, 2.4 будааст, сафед, трёхкомпонент, чор диска, балон напанам аст, бардарҷоно. Хушрак аст мошинча, неси Кия К7. Салон озӣ мебинем, инҷа 3.0 кардаги, мотораш 3.0 бошад, 2.4 гуфтам моторша. Ама ҳолати салон, мебельный салон, бардаро, ақибош климат контроль дорад, кожаош дар ҳолати бисёр хуб аст, бесключевой доступ дорад, сиденье лифт, память сидень дорад, бардаро, марҳамат, кожаный руль, мультируль, ҳолати салона, салонаш хушрӯ, обогрев руля, обогрев сидений, вентиляция сидений дорад, бардаро, монитор, старт стоп. Пробегашам кам аст, калиташ аз инҷа нест, ки нишон диҳам пробегаша, описание мемонем, бардаро. Кожаный руль, мультируль, монитор, чӣ дорад дига? Бо наворотош, бо панорамашам баседед, наворотош хушрак аст. Мошинча нахаду ягон камбудӣ надорад. Срочно 125 000 монем гуфта овардам, гуфтем, не, як нарх монем, ки арзонтар савдо шавад. Розӣ кардем, бардаро, 110 000 сом охири нархаки. Арзонда аз ҷонаи фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошинаи арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бо эҳтиром, канали дӯст доштатон Автодубай ТҶ. Ташаккури зиёд ба матон. Бай, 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 бай аз мошинча. Бародарҷонои ман, шабатон ба хайр бошад. Марҳамат, тамошо кунед, бародаро, мошинчаи дар интизори шумо Lexus ES 300 гибрид, мотори 2.5 кати, соли 2013, американка. Нархи беҳтарин кати, бародарҷонои ман, ана хел нарху наву дар канали Авто Дубай ТҶ мешавад, бародарҷонои ман. Ба канали мо обуна шавед, то аз мошинаҳои навбатиамон бехабар намонед. Солаша гуфтем 2013, до рестайлинг, мошина рестайлинг, боди кит кардаги, яъне ки на бампери, фарош, бардарои ман, солҳои 2019 болоштеги аст. Дискои заводской, дискои солҳои 2013, 14, яъне до рестайлинги. Ҳолати мошинча хушрӯ, нархаш ҳам нархи беҳтарин мондагием. Камбудиёш, бардаро, ин подкрыльникошо маҳкам мекунед, майда майда кор дорад, бардаро. Барои ҳамин нархша аз 160 70 ҳазор ина 149 ҳазор сомон ба розӣ кардам, ки мошинашона тез фурӯшам, бардарҷонои, корашон буд. Харидоро бошед, марҳамат кунед, нархи беҳтарин аст. Биёед, аз наздик тамошо кунед, бинед, хушрӯ проверка кунед, бардаро. ВИН-кодошам мемонад, ВИН-кодошам занед, бинед, савдо кунед, гиред, бардарҷон. Ман барои мо бошад, якта лайк кифоя аст. Чор дар, бесключевой доступ, салони светлый. Нигоҳ кунед, бардаро, ина салоношам. Ин заряди телефонам камтар аст, пичкаш гирон наштесудааст. Кожош, бардарои ман, дар ҳолати хуб аст, лекин инҷаш камтарак дарда нета чи хуб аз болош кашидан дар кор. Салонаш, бардаро, комбинированный, сиденьёш светлый, обшивкош сиёҳ, сиденье лифт, память сиденье, ВИН-код инҷа занед, бинед. 2012, 11 моҳ, 2013 мешавад, бардаро. Кожош яду сета кусокша алиш мекунед. На, ана мебельный руль, мультируль, пробег 200 ҳазору мил гаштаги аст. Ин ҳолати салончош, ES гибрид, бардаро. Заводить мекунем, бардарҷонои ман. Мошин ном дорад, агар гиред, хушрӯ тайёр кунед, агар бо қиматтар ҳам фурӯхта метавонед. Ошибка надоштааст. Пробегаша гуфтем, бардаро. Марҳамат кунед, на, бай, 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 бай. Срочный, срочный фурӯхта мешавад. Чӣ хел аст, на, бардарҷонои ман? Марҳамат кунед, фикротон нависед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Авто Дубай ТҶ бошед, бардаро. Ташаккури зиёд ба матон, бардарои ман. Шабатон хуш бошад. Касе гирад, боварӣ дорам, ки бурд мекунад, бардаро. Ҳаме хел не? Ҷонои ман, шабатон ба хайр бошад. Ана соат 12 шаб шудаги, Автодубай ТҶ дар хизмати халқ аст. Срочный, бардарҷонои ман, Lexus RX 400 дорем. Харидоро бошад, марҳамат, срочный фурӯхта мешудааст на ин мошинча. Ҳозир якта Lexus ES 300 съёмка кунӣ ба омадаем, ки накамона мойка карда истода будем, якаҷон хутона кофта истода будему. Ҳамин мошина мо 135 қабул кардем. Як моҳ шуд, чанд моҳ шуд, ҳай карда истода. Мошинча зур, хушрӯ, ягон чи камбудӣ надорад. Мо ҳамин мефаҳмам. Баъд ин мошина мегӯям, ки ман фақат ҳай карда истодам, дига ягон ҷоша намедонам. Солаш чанд, Европа гуфтан, Америка будааст, бародаро. Хулас, гуфтан, 135 қабул кардагем, на 130 тамони меравад. Гуфтем, не, 130 та намеравад, 130 тарам мераваду, бародаро, срочный да, бародаро. Ин инҷаш камтара крыло ш кор доштааст, инҷаш камтара кор дорад. Хулас, бародаро, нарха розӣ кардам, 119 ҳазор сомон ба срочный, бардарҷонои ман, нархи беҳтарин. Харидоро бошед, марҳамат кунед, успеть кунед, бардаро, нархи беҳад хушрӯ шуд. Тонировка, ҳуҷҷатош то моҳи октябра, кондитсионерош ях, салони светлый, кожаный салон, мебельный салон, салонош зур аст, сиденье лифт, память сидений, бардаро. VIN-код 2008 моҳи 06, бардаро. Ина VIN-код а занед, бинед. Худашон намедонанд, ки оли VIN-код ба задагӣ дорад ми неми. Мошина намефаҳмидиян, намефаҳмидиян, ки мегӯянд, ки фақат гирифтем, ҳай кардем, тамом. Сиденье ш лифт, албатта, обогрев сидений, монитор. Пробег аша мебинем, якта чекаш гирёне, ки гибридаш хушрӯ кор карда истодааст. Пробег аш кам будааст, 154 ҳазор чӣ километри гардондагӣ будиян километр пробег аш, бардаро. VIN-код а занед, бинед, кини VIN-код ба чанд ҳазор пробег аст. Лобовой аш ба трещин дорад, бардаро, ин ҳақиқа камбудӣ дорад. Марҳамат кунед, на срочный фурӯхта мешавад. Ҷош сиёҳ шудагӣ аст. 119 ҳазор сомон. Чӣ хел аст, бардарҷонои ман? Чӣ хел аст, на, бародарои ман? Марҳамат кунед, фикртон нарасед. Бародарои Lexus хар, успеть кунед. Варианти хуб RX 400 гибрид ҳастин, экономичный, хушрӯ, мошинча бисёр ходовой. Лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодубай ТЖ бошед. Аз канали мо мошини арзон дастрас ва мошини ба таъби дили худатонро, боварӣ дорам, ки ҳатман пайдо мекунед. Ташаккури зиёд ба оматон, бародарҷоно, шабатон хуш бошад. Бай, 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 бай. Астна, бародарое ки барои реклама муроҷиат карда истодед, пагоҳ соатҳои 10-11 сиёмамол метавонед мошинотонро биёред. Ташаккури зиёд, бародарҷонои ман, шабатон ба хайр бошад. Марҳамат, тамошо кунед. Ана боз ятаи дигар электромобил Aion S, бардаро, соли 2024, 12 моҳа гуфтам, бардарои ман, навода солаш. Пробег ашам бисёр кам, 23 ҳазор километр буду шуд пробег доштааст. Растаможка, утилизация дорад, бардаро. Срочный фурӯхта мешудааст, бародарҷонои ман. Харидоро бошед, марҳамат кунед. Нигоҳ кунед, бардаро, чӣ хушрак аст мошинча, нав па нав аст. 135 ҳазор сомон нарх истодам, боз муомила дорад, арзон карда мешавад, бардаро. Биёед, аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, арзон кунед, маъқул кунед, гиред, бардаро. Чӣ гуфтем? Нигоҳ кунед, чӣ хушрак салонаш омӯзӣ мебинед, кузовош тоза аст. Баро, 23 ҳазор километр родной пробег и худаш аст. Кожоша бинед, нав па нав аст кожош, бардаро. Хуб, чӣ дорад бо ина? Кожош нав, сиденье ша бинем, кожош, бардаро, ҷигари даст. Дидед, чӣ хушрак аст? Пробег аша гуфтем, плёнка ш кандагӣ нели бисёри ҷоша. Болош, бардаро, ина панорама ҳам дорад. Салона нигоҳ кунед, монитор дорад, ина селектор чаш, бардаро, мультирул дорад, монитор, камера не 360 градуса не, танҳо задний камера дорад. Баъд запас худаш 480 километр гашт, 480 километр аст, бардаро. Якта зарядка нархи мегардад. Чӣ хел аст, бардарҷонои ман? Марҳамат, фикротон нарасед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодубай ТЖ бошед. Мошинои арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бародарҷонои ман, марҳамат, ана FK тамошо кунед, бародарои ман. FK седан, солаш 1996 сол аст, 41 ҳазор сомон нарх истоданд, срочный, то охири сол тонировка, ҳуҷҷат дорад, бардаро. Мотор 1.6, 16 клапана, номерош 4 та 1, подарка, бардаро. Срочный фурӯхта мешавад, муомила дорад. Биёед, аз номи канали мо гап занед, бародарҷоно. Харидоро бошад, марҳамат, срочный. Номерош нешиха хушрак, ана чор диска, балоношам дар ҳолати хуб аст, бардаро. Кузовошам тоза, яъне бампераш кор дорад, камтара краска мекунед. Ахибошам нигоҳ кунед, якта бампераш краска мешавад, тамом, дига ягон ҷош кор надорад, бардаро. Нигоҳ кунед, нахибошам ҳолаташ, бардарҷонои ман, гуфти гапҳои худо ки на бай, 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 бай. Чи аст мошинча? Ҳолати салон, ана ҳолати салонаш, бардаро, нигоҳ кунед, обшивка чошам. Хоб, боз чӣ дорад? Ойнош электропакет, ба сиди салон, кондитсионер доштааст, бардаро, ки мекунанд, кор намекунаду. Дидан дар кор, чӣ проблема дорад, яки кондитсионер дорад, бардаро. Ина салончош хушрак, ду непаш электропакет гуфтем, бардаро. Дига чӣ дорад мошинча, бардаро? Хуб, пробег аш хеле важный не, дусаду чандта гаштагӣ ба фикрам. Мотор, коробка ходовой 100%, гуфтаистодам, задагӣ надорад, мегӯям, мошинча, бардаро. Бардаро, ягон ҷош мошинча пусидагӣ надоштааст, чашкаошам мегӯянд, ягон ҷош варид надоштааст, на, бардаро. Марҳамат кунед, 41 ҳазор сомон. Дӯстдорони Opel Astra FK ҳастед инҷа, кани дастгирия фаромӯш накунед, лайка фаромӯш накунед. Бинем, кани чанд кас ҳастем байни мо, байни FK чава любитель, бардаро. Рафтем, 41 ҳазор, срочный, на бай, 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 бай. Ана ин ҷипчаро нигоҳ кунед, чӣ хушрак аст ин, бардарои ман. Электромобил Айкар аст, Айкар, соли 2025, 24 11 моҳ, 24 11 моҳ, бардар. Срочно, бародарои ман, нархи дастрас кати фурӯхта мешавад. Харидоро бошед, марҳамат. Ҳолаташ беҳтарин аст, бародарои ман. 15 000 километр буду шуд пробег дорад. 186 ҳазор сомон нарх дорад, муомила дорад мошин, бародарҷонои ман. Хуб, ин мошинча, бардаро, ли гаштагӣ нест, худоомба, танҳо утилизация ки растаможка доштааст, тамом, бардаро. Нигоҳ кунед, дақиқашон чӣ хушрак аст. Ай кар мегӯям ин мошинча, бардаро. Срочно 186 ҳазор сомон. Запас худаш чанд буд мошин пурсем, запас худашон нормал бисёр мегарад, бардаро. 500 километр запас худ доштааст, бардарҷонои ман. Ана ҳолати салона мебинем, нигоҳ кунед, салоно чӣ хушрак аст. Кожаный салон, болош полный панорама аст, бардаро. Ақибош дефлектор чошам бинед, чӣ заряд монакошам аст. Ҳозир пешоша бинед, мониторша нигоҳ кунед, чӣ калон аст, бардаро. Дидед, бардар, монитора чӣ калон. Хуб, ҳозир аз пеш бо мебинем, чӣ дорад. Хуб, бесключевой доступ бояд дошта бошад ин, бардаро. Камераи 360 градуса, сиденье лифт, ана кожаный руль, мультируль, 15 000 километр пробег кати. Ана боз чӣ дорад? Дефлектор чоша чӣ хушрак аст, бардаро. Ҳолати салонашам идеальный аст. Баъд кондитсионер доштааст инҷаш, бардаро. Кондитсионераш ҳам ҳаст. Беспроводной зарядка ҳам дорад, хатом дорад, бале. Беспроводной зарядка, дута подстаканникош. Чӣ хел аст, бардарҷони ман? Марҳамат кунед, срочный фурӯхта мешавад. Бай, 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 бай аст мошинча. Чӣ хел аст, бардарҷони ман? Марҳамат, фикротро ҳатман нависед, лайки фаромӯш накунед, бо канали Авто Дубай ТЖ бошед. Аз канали мо мошини арзон дастрас ва мошини ба худатон махлуро ҳатман боварӣ дорем, пайдо мекунед, бардаро. Ташаккури зиёд, давай. Бай, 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 бародарҷонои ман, ассалому алайкум. Шумо ана электромобилча тамошо кунед, чӣ хушрак аст, бардаро, саб сафеда. Ин, бародарҷони ман, Geely Galaxy E8 будааст, соли 2025, ямон хато накунем, 24 10 моҳа ё 11 моҳа будааст. Запас худаш, бародарои ман, 550 километр будааст, бардаро. Нигоҳ кунед, чӣ хушрак аст. Рости гап, беҳад маъқул шуда ки мошинча. Номерошам подарка 0707, як моҳ пеш мошин омадаги будааст. Ана срочный фурӯхта мешавад, нарха 230 ҳазор сомон, охири нарх, срочный гуфта истодам, бародарои. Дискош балонош бинед, чӣ дизайнаш, дискачош хушрӯ, К7 ба монанд будасан дискачош. Ана ақибошам мебинем, марҳамат, саломош, бароро, ҳама ҷош неки хушбарг аст. Ақибошам бинед, Geely Е8, бардаро, 0707 номерчош зердаги, камераи 360 градуса, ана баъд полный панорама дорад болош, бардаро. Ҳозир салоно тамошо мекунем, марҳамат, ручкачоша бинед, чӣ хушбарг аст, дарош без рамка. Ана ҳолати салон, бардаро, кожош дар ҳолати бисёр хуб аст. Ана то подстаканникчаш, бардаро, ақибоша бинед, сабвуфераш аст, акустикаш зур аст. Ақибош дефлектор, задний чиош дута подстакани ақиб, бардаро, полифчоша бинед, чӣ хушрак аст. Марҳамат, бардарҷоно, салоно пеша нигоҳ мекунем, датчик слепых зон, камераи 360 градуса дорад. Дидед, баро, функсия удобный посадка дорад, бардаро. Ҳозир меши, сиденьёш пеш мешавад. Салона нигоҳ кунед, чӣ хушрак аст, бардарои ман. Оли пеш экран, бардаро, ина ин селектораш аст, ина инаш, бардарҷонои ман, беспроводной зарядкаш. Ана нихе кунед, дар пуши агар, баъд сиденьёи пеш мебиёяд. Дидед, бардарҷонои ман, ина хел мекунем, камераи 360 градуса дорад, наворотош бисёр хушро аст, хеле наворотош, ҳоли худи соҳиби мошинам намедонам, бардар. Ана дидед, чӣ хушрак, бардарҷоно, марҳамат кунед. Бо чанд режим вождение дорад, ягон панҷ шашта режим доштааст, бардаро. Чӣ хел аст, бардарҷонои ман? Срочно 230 ҳазор сомон, арзанда аст ё? Фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Авто Дубай ТЖ бошед. Аз канали мо мошини арзон дастрас ва мошини ба табъи худатонро, боварӣ дорам, ҳатман пайдо мекунед. Бай, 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 бай. Нигоҳ кунед, инҷа подписчики мо, акаи мо, BMW F10 овардаган, бардаро, соли 2014 будааст мошинча, бардаро, рестайлинг мешавад ё ниёз мебинем, бардарҷон. Сензаи чанд моҳада, бардараш, срочный фурӯхта мешудааст. Мотор 28 528, бардаро, мотор 20 твин турбо мешавад. Тонировка, ҳуҷҷатош то охири сол, мошин американка, нол зада будааст. Срочный фурӯхта мешавад, гуфта истодам, бардарои ман. Нарха нигоҳ кунед, 133 ҳазор барозӣ кардем, қиматтар гуфта истода будам. Биёед, аз наздик тамошо кунед, боз камтар муомила ҳам дорад, люк дорад, чор диска, балончош дар ҳолати хуб, дискачош фасон аст, дискош хушроак, бардаро, бошам нигоҳ кунед, дорестанига, бардарои ман, 528 ай, бардаро, харидоро бошед, марҳамат, на 133 ҳазор сомон мошин, бардаро, ҳолаташ бад нест, камтарак чангу хок дорад. 190 ҳазор сомон мегӯянд, ки харидаги будем на як сол пеш, як даст гаштаги даст, тамом, фақат корхона мерам, мебиён, тамом. Салонош сиёҳ, салонош хушрак, ақибаша нишон медиҳам. Ана 2013 моҳи 05 будааст, бародаро, баридар, занед, бинед, ябор задагӣ надорад, мегӯяд ин корро. Чор дарош бесключевой доступ ҳам дорад, ақибош обогрев ҳам дорад, бародаро. Ина салона бинед, тоза, хушрак аст, бардарҷонои ман, камбудӣ надорад. Хоб, сиденье лифт, память сидений, бардаро, обогрев руля, кожаный руль, мультируль. Пробегаш 250 ҳазор километр намирне. Салончош хушрак. Дидед, ягон ҷош кандагӣ, дардагӣ надорад, ягон ҷош, бардоро, баъд не, хеле рафтагӣ ҳам нест, краскачош, бардоро, дидед? Ягон ҷош мошинча, бардоро, гуфта истодам, тоза аст. Срочный, бардарҷона, 133 монда истодем, боз муомила дорад, кондиционерошам кор мекунад хушрӯ, бардоро. Ина чипаша овардан, як бор заводить мекунем. Яъне дидед, бардоро, чӣ хушрӯ заводить мешавад. Ягон ошибкашам гирён нест, чекошам гирён нест, бардоро. Пробега гуфтем ман 250 ҳазор километр аст. Срочный фурӯхта мешавад, марҳамат, бардоро, аз наздик тамошо кунед, ябор кунед, чӣ гап. Чӣ хел аст, бардарои ман, марҳамат кунед. Фикротон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Авто Дубай ТЖ бошед. Мошина арзон, дастрас, боварӣ дорам, аз канали мо ҳатман пайдо мекунед. Бай, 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 бай. Бардарҷонои ман, марҳамат, ана ФКЧ тамошо кунед, бардарои ман, ФКЧ седан. Солаш 1996 сол аст, 41 ҳазор сомон нарх гуфта истодан, срочный. То охири сол тонировка ҳуҷҷат дорад, бардаро. Мотор 1.6 16 клапана, номерош 4 та 1 подарка, бардаро. Срочный фурӯхта мешавад, муомила дорад, биёед аз номи канали мо гап занед, бардарҷоно. Харидоро бошад, марҳамат, срочный. Номерош нечка хушрак. Ана 4 диска, балоношам дар ҳолати хуб аст, бардаро. Кузовошам тоза, яъне бампераш кор дорад, камтара краска мекунед. Ахибошам нигоҳ кунед, якта бампераш краска мешавад, тамом. Дигар ягон ҷош кор надорад, бардаро. Нигоҳ кунед, ахибошам. Ҳолаташ, бардарҷонои ман, гуфти гапҳои худамон ки на бай, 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 бай. Чӣ аст мошинча? Ҳолати салон, ана ҳолати салонаш, бардаро. Нигоҳ кунед, обшивкачошам. Хоб, боз чӣ дорад? Ойнош электропакет, дар сиди салон кондитсионер доштааст, бардаро, ки мекунанд, кор намекунаду дидан дар кор, чӣ проблема дорад. Яки кондитсионер дорад, бардаро, ина. Салончош хушрак. Ду некаш электропакет гуфтем, бардаро. Дига чӣ дорад мошинча, бардаро? Хуб, пробегаш хеле важный не. 200 чандта гаштагӣ ба фикрам. Мотор, коробка ходовой 100% гуфта истодам, задагӣ надорад, мегӯям, мошинча, бардаро. Бардаро, ягон ҷош мошинча пусидагӣ надоштааст, чашкаошам мегӯянд, ягон ҷош варид надоштааст, на, бардаро. Марҳамат кунед, 41 ҳазор сомон. Дӯстдорони Opel Astra FK ҳастед инҷа. Кани дастгирия фаромӯш накунед, лайка фаромӯш накунед. Бинем, кани чанд кас ҳастем байни мо, байни FK чава любитель, бардаро. Рафтем. 41 ҳазор срочный на бай, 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 бай.